даҳҳо зану кӯдаки тоҷик пас аз солҳо оварагӣ аз ордугоҳҳои Сурия ва Ироқ ба ватани худ бозгардонда шуданд. تعداد نوبتی شهروندان ما با تعداد 109 نفر اساساً زنان و نورسان و کودکان از جمهوری عربی سوریه با پرواز مخصوص به شهر دوشنبه برگردانده شدند. لازم به ذکر است که همراه با شهروندان خود ما با درخواست جمهوری قزاقستان یک عائله این کشور یعنی زن و 4 فرزندش 5 نفر را هم به تاجیکستان برگرداندیم. аксари ин кӯдакон қаблан ҳаргиз тоҷикистонро надида буданд. модарони онҳо ба дунболи шавҳарони худ ҳанӯз 10 сол пеш ба Сурия ва Ироқ рафта буданд. пас аз шикасти Доиш дар 5 соли пеш занон ва кӯдакон дар паноҳгоҳҳо зиндагӣ мекарданд. чанд боре ки мо ин шаҳрвандонро бо ҳамоҳангӣ ба тоҷикистон баргардондем, онҳо як муддат ба офиятбахшӣ равонӣ, офиятбахшӣ ҷисмонӣ, тандурустӣ фаро гирифта шуданд ва баъд қисме ба хонаводаҳояшон, қисми дигар то ба ҷойҳои махсуси нигаҳдорӣ дар зери ҳимояи давлат фаро гирифта шуданд ва имрӯз зиндагии оддӣ доранд ва бисёр хурсанд ҳастанд. Нигина Тоҷибоева яке аз заноне ки аз ордугоҳи Сурия ба ватан оварда шудааст, пас аз бозгашт ибрози хушҳолӣ кард. ба ҷои ободӣ, ба ҷои хуб омадем ва мехоҳем барои фарзандаи худмо ободиро. моҳи июли соли гузашта 146 зани кӯдаки тоҷикро аз ордугоҳҳои Сурия ба Тоҷикистон оварданд. мақомот пештар гуфта буданд ки дар паноҳгоҳҳои Сурия беш аз 500 зану кӯдаки тоҷик нигаҳдорӣ мешавад. созмони милал аз Тоҷикистон ва чандин кишвари дигар хостааст то шаҳрвандони худро аз паноҳгоҳҳои Сурия берун кунанд.